Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали Нархи Наво. Касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии ҳар яктон мо шумост. дар имрӯза видео фақат квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепул монед ва видеоро падилица кунед. раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон, се комнатаа квартира дар 5 ошона қарор дорад. 101 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 620 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. варианти алишиам ҳаст ай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегзарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, поёни Корвон. дукомнатаа квартира дар 1 ошона қарор дорад. 44 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. кухни, ванна, ҳоҷатхона отдельна, ремонти нав. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 170 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. варианти алишиам ҳаст ай бародаро. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепа, дукомнатаа квартира дар 5 ошона қарор дорад. 57 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. хонаро солошина фурӯхта мешавад. нархаш 195 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, наздики сирк. дукомнатаа квартира дар 4 ошона қарор дорад. 44 квадрат метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. отопление ҳам дорад. хонаро бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 350 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафҳои 9 километр. якомнатаа квартира дар 1 ошона қарор дорад. 36 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. дар наздикӣ масҷид, мактаб, саддик, гимназия, бозор дар наздикиш аст.
нархаш 190,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур, дукомнатаа квартира дар 7 ошона қарор дорад. 73 квадратный метр, новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. доми 8 ошонага, лифт ҳам дорад. нархаш 240,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 20 микрорайон, якомнатаа квартира дар 6 ошона қарор дорад. 52 квадратный метр, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш пастаян мебошад. документош 100% аст. хонаро бо чизи чораш срочно фурӯхта мешавад. мебел, консернер ҳам дорад. нархаш 250,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор аниқ бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, дукомнатаа квартира дар 5 ошона қарор дорад. 57 квадратный метр, новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш пастаян мебошад. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро фавран фурӯхта мешавад. фақат медароӣ зиндагӣ мекунӣ. нархаш 248,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, дукомнатаа квартира дар 5 ошона қарор дорад. 60 квадратный метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. хона дар наздикии мактаб, садик, рӯи калон дар наздикиш аст. нархаш 245,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. варианти алишам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. айкуҷо хона ёбем, айкуҷо мошин, айкуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикрҳои шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамоҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, видеоро падилиса кунед. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародарон. чанд қайд дастгирии шумо бисёр шуд, мо видеоҳоро зуд биловардан мегирем. ине мехоҳед дастгирӣ кунед бародаро. раҳмат бародаро, барои дастгиритон, барои лайкмонитон, видеоро падилиса мекунед. ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктаи шумо боша бародаро. хай бародаро, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.